Якм квартираи фурӯшӣ аст. Дӯстон, дар Москва қарор дорад ки дар Подмосковский аст ки город Владимирская област. Дӯстони азиз ки сехонага квартира аст дар дуюм ошина қарор дорад ки 68 квадрати метр аст. Об све дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммомшам отдельно аст ки се дар хона аст. Дар пеши ҳамин хона магазин аст, яъне ки барашда бо домои ҳамсоё ки зиндагӣ мекунанд. Пеши хона катам газ ҳаст, яъне ки газфоил мегузаронен. Обсозиш бепроблема, ремонти хона, яъне ки шпакловкадаги аст, трезаҳои пластикӣ ва дарошам нав часпондагӣ аст. Се дар хона аст. Мега бо нархи арзон мефурӯшад, мега соҳибшон ҷои нағд аст. Агар ки ягон фарзандтон мега дар мактаб монед мегад, яъне ки аз ҳамин квартира мега аз пеши хона мега автобус омода мега ба мактаба бурда мерасона ва мебиёра мега ҳар рӯз. ҷош ҷои беҳтарин аст дӯстон, яъне ки бо нархи 650 000 рубл фурӯхта мешавад. Бозам арзон мешавад. Аз Москва то ҳамин мисол ҳамин квартира ҷойро то ҳаминҷоро 80 километр роҳ аст, 1 соата роҳ аст. Кадом тор мехарен маромат дига маълумотча аз ҳамин рақамҳо гирен, беҳтарин ҷой ва арзонам мешавад. мошини фурӯшӣ аст. Баъдрон Kia Rio аст ки соли бароишаш 2015 соле ки сӯзишфурӯш бензини холӣ аст ки объем мотораш 1.4 литри простой аст. Коробкаш автомат аст ки мошина мега ҳолаташ беҳтарин ки дӯстони азиз 4 баллонои худаш пачка аст, 4 дискаи худаш кондиционер, электропакет, мултирул, обогрев сидения, яъне ки мошин фулла мегад. 215 000 пробег дорад, яъне ки кам аст. Мошин тоза гаштага. Баъдрон ки сайсияниш беҳтарин, кондиционер, салон тоза, ҳамаш қоидави мактафон, мошин обшон ҳама чизои дар кориша дорад. Мошинам дар Московская област, аз Московская област, яъне ки як 80 метр истара мегад, яъне ки Владимирская област қарор дорад ки бо нархи арзон мегад мефурӯшад. Мошин ҳамаш электропакет, салон тоза. 530 000 рубл аст ки бозам мегад савдо ва муомила мекунем дар назди ҳамин капоти мошин срочно мегад бо нархи арзон мефурӯшем. ҳамин квартира қатъи ҳамин мошин ҳардушон як ака аст ки ҳардушон мисол фурӯшӣ ҳастанд. Баъдон кадомтон агар мехарен қайтон муомилаи хуб мекунанд. рақамҳои поёншонда WhatsApp пайваст дорад ва рақамҳошонам кор мекунад. кадомтон агар харидари конкрет набошад метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. фақат одамони харидор мегад, яъне ки арзон када метия мега ҳуҷҷатҳои ҳардуш 100% омода ва тайёр аст. бардорон маромат дига маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. дӯстони азиз, ин буд ҳамин дута рекламае ки аз Москва ба мо равон карданд.